Ассалому алейкум ба кулли мардуми тоҷик. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Иншаллоҳ бардораи сопа хоҳаракум. Аввалин дараҷа ба кулли мусалмоно омади ида табрику муборакбод гуфтанӣ ҳастам. Ва баъдан бародарони азиз ва хоҳарони гиромӣ, як хабаре хостам ки барасонам ҳамата. Ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш видео то охира тамошо мекунем. И лайка подлистара фаромӯш намекунем, то ки бародаромон бибинанд ҳамин видеоро, хабардор шаванд. Хоб бародарони азиз ва хоҳарони гиромӣ, кадомед ки дар ватан ҳастем, ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш воли навием, билет нагирем. Ба хотири оне ки як бародари мо диданди парер омад. Мақсад айресия мо 12 нафара обратно рӯй кардагиям. Хитон вазъият дидесем. Ин вазъият чӣ хел рафтесе? Камтар тоқат кунен, ҳиҷдат кунен, камтар тинҷтарак шавад, метавонем ки ба ҳазур биёем. Барои чӣ бародарони гапа гуфтестам? Ба хотири оне ки мақсад як хеле қарз мекунен, як хеле заҳмат кашидагӣ сума ҷамъ кардагиен, меоян обратно мегиранд, депортатсиятон мекунанд, рӯитон мекунанд, дар ҳамиш мегӯям насӯзен, мақсад сумтон сарф нашавад. Ба ҳам хотир як камтар тоқат кунед, сабр кунед, иншаллоҳ тинҷтарак шед, марҳамат карда биёем. Ва баъдан чӣ гуфтанд бародарони азиз? Барои чӣ мегардонандтон? Барои оне ки бародарро пурсидем, барои чӣ гардонистем? Мақсад сим-картаро пулша наспурдӣ, ба ҳар причина мега ҳамин бона қатъӣ мегиранд, рӯӣ мекунанд. Ҳамин вазъията дидестем, мега чӣ хелеш дидестем, мегиранд обратно рӯӣ мекунанд. Просто жалко, мегӯям билетошон месӯзанд, сума сарф мекунанд, дар кор нест ҳамин чиз. Ба ҳам хотир камтар тоқат кунед, сабр кунед, бародаро ва хоҳарони гиромӣ, иншаллоҳ тинҷтарак шед, биёед иншаллоҳ. Хоб бародарони азиз ва хоҳарони гиромӣ, кадомед ки дар Москвае ё ки подмосквае ҳуҷҷат дар кортунаем, марҳамат, мо дар хизмати шумо ҳастем. Ашоти регистратсия, торговый договор, ННН, перевод паспорт и студентский билет дар коратон. Бародарони азиз, ҳамин документҳо, марҳамат, номерои мо 026 021 1617 026 021 1617. мо дар хизмати шумо ҳастем. Качество оригинал, ҷавобиш хатӣ мекунем, метавонем. хоб бародарони азиз, як чига нагуфта намона ҳамиҷа хостем ки ҳамя барасонемтон. Кадомед ки ҳиҷома кунем ва ҳиҷома мекунем, марҳамат, биёед иншаллоҳ. Мо дар метео Тиёплистан қарор дорем. Вишавои ярмаркада 4 этажа дар бозорем. Мо ҳиҷома мекунем. биёед иншаллоҳ. Дар мо фитовочка аст, баъди фитовочка седан массажа, баъди массаж банка мезанем, хун мегирем. мо дар хизмати шумо ҳастем. ҳамин номерода метавонед замон бизанед, кадомед ки ҳиҷома кунем. боқӣ дар панел ала бошед то видеои оянда. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.